ассалому алайкум мухлисои канали Саудати Ҷама каса бардори азиз чихелен созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай имрӯз 5 апрели 2023 барои шумо як навори пачка кардагим бардори азиз бо диққат гӯш кинен курс бардори азиз 1000 рубл 137 сомон курс дар замин задагӣ хулуса мошини фурӯши Opel Zafira аст мошини фурӯши Opel Astra H аст замини арзон аст дар шаҳри Бухтар замини арзон аст дар ноҳияи Ҷолдини Балхи хонаи арзон аст дар шаҳри Кулоб ноҳияи Дангара ноҳияи Фархор квартираи арзон аст дар шаҳри Левакан яъне ки Сарбан квартира аст дар шаҳри Ваҳдат квартира аст дар шаҳри Душанбе хазиқи видео ҳамия ки хонаи заминии 79000 сомон ва як комната квартираи 120000 сомон бардори ғарибам шумо метавонед ки хонаи заминии 572000 рублда бихарен ва як комната квартира 869000 рубл ва дигар чизои арзон ҳамроҳӣ кардагам видео имрӯзро ба қизиқ то хушад тамошо кунед бардори азиз боварӣ дорам ки нархи наво шумо да маъқул мешава видеоро стоп кунед дона лайки бепла бичхен касе дар канали мо меҳмонен подписатся кунед подписатся мирим акусуса дӯстони азиз пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешава бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд территорияи Москва доставка бепул хичон мераванд бора айдистон мегиранд нархш бо маслиҳат бардро ай рӯи кило зависид мекунад шумо бардро фақат занг бизанед ҳамаша шумо да мефаҳмонад компания ки Бахтиёр ва Баҳром бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш дӯстони азиз номери телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигирен дӯстони азиз мегзарем ба якум эълони имрӯза бачаи ачкидор навора сар мекунад бо диққат аки гӯш кунед хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кулоб маҳаллаи Умари Хаём 8 сотиқ замина се дар хона кардагӣ як хонаша кухниву баня кардагие мега ремонташ пад абой тайёрай ови нӯшокира мехарем ҳавзи калон бояд кунем мега мактаби навш бардори азиз 700 метр дурай балнисаву бозори Сомон 1 километр дурай агар документоша хидмон кунем мега 79000 сомон агар документора хидиш куна 73000 сомон бардори азиз мақсад ки агар документоша хидиш куна 79000 сомон агар документоша мисол касе мехара ҳаму куна 73000 сомон ина бардори азиз се тара қамош мондагия касе да хона дар кораи шаҳри Кулоб занг зада 79000 сомон бихаренаш агар документоша хидиш куна бардори азиз пули уруси қати 572000 рубл мешидай ду та номари поёнгиш ватсапам дора занг зада хонаи арзона ай шаҳри Кулоб бихарен беҳтарин нархе хулуса дӯстони азиз як мошинчаи фасони хушура гап мезанам бо диққат гӯш кунед ҳам алишия ҳам фурӯшӣ мошини фурӯшӣ Opel Zafira Ops Opel Zafira Ops гуфтагиай соли баромадаш 2003 сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 дора мотораш 1.8 литрай коробкаш механик ҳуҷҷат қати танировкаш 10 моҳи дигай мошин бардрои азиз ягон камбудӣ надора алишам мешава ана ба мошин дар Москва ягон мошин бардрои азиз мошини соз бошад дар Москва алиш мекадай ин мошини десем бардрои азиз қарор дорад дар ноҳияи Файзобод нархиш 70000 сомонӣ мега касе харидор бошен бо муомила дора пули уруси қати бардрои азиз ана 507000 рубл мешидай занг зада маслиҳат кунед дӯстони азиз бо диққат гӯш кунед компания ки Муҳаммада барои шуморо тавсия метиҳам барои гузаштани сархат шуморо ай Москва Московский област ай пеши хона ё ай пеши домтон гирифта ба сарҳади Қазоқистон соқ саломат бурда меёра мошиношон мошинои беҳтарин дӯстони азиз якай Муҳаммада мумкин бисёрот бишносен яка як сол ду сол нест ки мисол дар ин кору бор боша қариб як 10 сол 15 сол шид бардрои азиз ҳами кор даҳай нархша гуфта ки 7500 рубл бугӯ 7500 бардрои азиз 7500 рубл бардрои азиз хайна бо номарои телефонаш ватсап ҳамаи чира дора ана бардрои азиз маълумоти бештара да ҳами якай Муҳаммад занг бизанед ҳамаша шумо да мефаҳмонад дӯстони азиз бачаи кампир навора давом мета бо диққат гӯш кунед мегзарем бо ба хонаҳои фурӯшӣ ин канали ма сохташ дага бароям хеле хонаҳои арзон хонаи десем бардрои аз қарор дорад дар ноҳияи Дангара Каёнуш Қурғсой поёни молбозор бардрои азиз фаҳмида не ки ҷои Дангара поёни молбозор
кайонуш қурғсой 6 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ проекти зурқати ремонтиш коробка будай баня веран подвал доштай овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош лоҳия дора мега ҳамсояҳо зиндагӣ кардесан соҳибхона гуфт ки срочни пулмон дар корай нархш бардорои азизам 95 000 сомонӣ мега касе харидор боши мардурои азиз бо арзон мешава пули уруси хати 688 000 рубл мешидай номерои поёнгиш бардорои азиз номерои расияшай ватсап ҳам дора бардорои азизам мегзарем ба чорум эълони имрӯза як мошинчаи фасони хушрӯи арзона барои шуморо реклама мекунам бо диққат гӯш кунед нархш беҳад арзон ҳай интересоват кунед бешухӣ нархш арзон гуфтесай зарур мондагиян мошини фурӯшии Opel Astra H дар кузефи караван соли баромадаш 2005 сӯзишвориш газ бензин кор мекардай объём моторош 1.6 литрай коробкаш механик ҳуҷҷатош 6 моҳи дигай мошин ягон айб надора мега зарур мондагием барои ҳамо фурӯхтесем адрес бардоро шаҳри бохтар яъне қарғанда будай нархша гуфта ки 49 000 сомонӣ бугӯ бардорои азиз беҳад я нархи зурай бовар ки ҳамин мошинҳоро дар бозор бибӣ ана 60-65-70 000 мегане ки ана зарур мондагия 49 000 сомон мефурӯшаша пули уруси қати 355 000 рубл мешидай дӯстони азиз подписчикои муҳтарам аму лайка бо фуромӯш накарда бошед ин ябордия бо даётон овардам бардорои азиз мегзарем ба эълони навбатӣ хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи фархор савхози гулшан участкаи давлатобод 14 сотиқ замини калони хушрӯай 3 дар хона кайлдор веран дора овсвеч мега ҳастай забор боғ ободиш ҳамаш будай мега маълумоти бештар аз занг мезанен мегирем бардорои азиз ҳамиқа маълумот додагиай нархш 190 000 сомонӣ 190 000 сомон бардорои азиз касе харидор бошен бо муомила дора пули уруси қати 1 376 000 рубл мешидай харидоро занг бизанед дар видеои пешниҳои духтарак навистае ки агар замини арзон амонӣ ачкиёта мешканам ина бардорои азиз марҳамат гӯш кунед замине десен қарор дорад дар шаҳри бохтар райони ҷалолдини балхӣ пешина номаш колхозобод айрайони ами колхозобод бардорои азиз айрайонаш 3 километр дур будай 10 сотиқ заминаи 4 дархона кухни баня фундаментош рехтагия мега овсветаш ҳастай пеши мактаби 10 да бардорои азиз касе ки ай колхозободен касе ки мисол аз ҷалолдини балхен пеши ҳамин мактаби 10 да будай нархша гуфта ки 140 000 сомон бугӯ арзон мешава соҳиби ҳамин замин гуфтагия ки харидорои аниқ занг бизанен илтимос кардагия ки беҳуда занг назанен мисол ҳастай ки одами бекор дига ҳами занг задан мегира барои ман бардорои азиз ҳами пеши мактаби 10 колхозобод ҳами территориядай нархш 140 000 сомон мега пули уруси қати 1 14 000 рубл мешидай харидоро занг бизанед бачаҳои чабхи кофе талхабза ки ба фикрам ховод бурдесая мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ бо диққат гӯш кишеринар квартира десен қарор дорад дар шаҳри душанбе хонага квартира дар 10 метраш қарор дорад 30 квадратни метрай поёни бозори корвон гуфтагиай соҳиби квартира маълумот додагиай ки як хонага дар доми 7 этажа дар 10 метраш қарор дорад 30 квадрат балкон дора мега пад абой тайёрай чизе ки дар сурат мебинен ҳамияй мега ванна туалет ана розетка пазеткаи сусиша мечаспоне мете мега агар мошин дошта бошен занг бизанен мақсад ки мошин болои сум мешава нархи мешидагиша бардорои азиз агар мошин дошта бошен болои сум бутен мешава суруға поёни корвон ана гравзавод гуфтагиай нархиш 165 000 сомон маълумоти бештар аз занг зада мегирен видеои пешнара комментариҳоша хондам бисёри бардоро апашко ай россия гуфтанд ки квартираи арзон ай шаҳри ваҳдат бумон ина бардорои азиз бо диққат гӯш кунед ин канали ма сохта шудаги барои ҳамин хели замин хона квартираҳои арзон барои ҳамун канал да подписатсия кунед квартираи десен бардорои аз қарор дорад дар шаҳри ваҳдат як хонага квартира дар 8 этаж қарор дорад 42 квадратни метрай дом новостройка квартира без ремонт коробка соҳиби квартира маълумот додагия ки дар назди суди ваҳдат қарор дошта ҳамин квартира нархш бардорои азизам 150 000 сомон касе харидор бошен таргават мекуна пули уруси қати 1 86 000 рубл мешидай бовар ки пул мешид ҳози худам мехаридамаш да
чанд кашида буд квартираи сарбанд намонда будем бардурои азиз як квартираи арзони дига барои шуморо ёфтем бо диққат гӯш кунед квартира дестем бардурои аз қарордора дар шаҳри левакан номи наваш леваканда номи пешинаш сарбанда касе намедона як хонага квартира дар 1 метраш қарордора 35 квадратни метрай ана кӯчаи борбад домо пешина квартира ремонт кардаги асоби квартира маълумот дагае ки салом алейкум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри сарбанд ана номи наваш левакан як хонага дар 1 мошина қарор дора адрес борбад 8 ҳолати хубе бардурои азиз маълумоти бештара ба телефон мегирен мега нархиш 120 000 сомон нархи зур не ки 120 000 сомон арзон мекуна пули урусӣ қатъи 869 000 рубл мешида дӯстони азиз хаяки 4 та чақчақ мекунем баъд хайри хиш мекунем ин бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки мошин замин хонаҳои арзонрӯй кардан ва квартираҳои арзонрӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам фикр мекунем ки хая нархҳои зур буд хаяк маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачааш ки дорам як дона лайки бепала ана қошуқчаи шакархӯрӣ қатӣ бизанед ва касе дар канали мо меҳмонем бардурои азиз форатон ки ами канал замин хона квартира мошинҳои арзон бихарен бешухи ами канали мада чизои арзон мада бисёр рӯй мекунанда хитон амуже мебинен мефаҳмен ана нисбат дига канало дар ами канали ма чизои арзон бисёрай хонаҳои арзон беҳад бисёрай барои дар комментария менависен ки ана хонаҳои арзон дар ами канали хидат бисёрай чандташ гуфтагне ки марда гӯре хай бардурои азиз худовандам хел арзонӣ шавад дар ами канали ма шумо ҳам мисол замин хона квартираҳои маъқулитона бихаренда хулоса ва гапа бисёр намекунем то видеоҳои анда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен то охири видеоро агар тамошо карда бошед дар комментария 5 звездара бинавис